ассалому алайкум бинандагони гиромӣ, мухлисон ва алоқамандони футболи меҳан. Дар идомаи бозиҳо дар Лигаи Олӣ моро имрӯз оғози марҳилаи дуюм интизор аст ва аввалин бозие ки дар доираи марҳилаи дуюми рақобатҳо сурат мегирад бо иштироки дастаҳои клуби марказии варзиши Артиш аз шаҳри Душанбе ва ҳосилоти ноҳияи Фархор аст ки ҳар ду даста ҳам айни замон дар ҷадвали мусобиқа дар қисми болоӣ ҳастанд ва илова бар ин бояд таъкид намоем ки бози даври аввал бо иштироки онҳо ки бо пирӯзии калони дастаи ҳосилот дар ҳамин майдон муқобили тими Артиш хотима ёфта буд. Баёнгари он аст ки имрӯз дастаи Артиш ҳатман кӯшиш мекунад пеш аз ҳама интиқоми худро барои он бохт бигирад ва аз сӯи дигар мавқеҳои аз даст додаашро дар Лигаи Олӣ ҷуброн кунад ва боз ҳам талошҳо барои ба садри ҷадвал баргаштан сурат хоҳад гирифт аз ҷониби ин бошгоҳи пойтахти кишварамон. Аммо бояд таъкид кунем ки натиҷаҳои охири дастаи Артиш воқеан ҳам нигаронкунанда ҳастанд, махсусан дар ҷоми Тоҷикистон дар даври ҳаштакниҳоӣ аз ҷамъи ду рақобат аз идомаи сабқатҳо берун шудани онҳо баъд аз бохт аз тиме ки дар Лигаи якум бозӣ мекунад Панҷшери Ҷалолиддини Балхӣ хело ва хело нигарониҳоро ба вуҷуд овард. Аммо акнун фурсат ҳаст, имкон ҳаст то дар бозии имрӯза барои натиҷаҳои ғайриқобили қабуле ки дар чаҳор бозии охир дар маҷмӯъ ин тим нишон медиҳад, ду бозӣ дар чемпионат, ду бозӣ дар ҷом ба худ биёянд ва кӯшиш намоянд то он натиҷаҳои қаблиро ҳаракат кунанд то мухлисонашон фаромӯш намуда бошанд. ҳайати аввалияи дастаи ҳосилотро мебинед. қабл аз ин барои мо ҳайати аввалияи дастаи Артишро пешниҳод кардан. хуб тарҳи ҷойгиршавӣ маълум аст 4-4-2 ва мо албатта ба ҳайатҳои ҳар дуи ин дастаҳо баъдан таваҷҷӯҳ мекунем ва мавқеъгирии пурраи бозигарони ҳар дастаро ҳам барои шумо хоҳем гуфт. умуман аз рӯи баъзе маълумотҳо имрӯз дастаи Артиш бо тарҳи ҷойгиршавии 5-4-1 мумкин аст бозиро бароҳмонад. хуб то оғози рақобат сонияҳои башумор боқӣ мемонад. ҷои таъкид аст ки ҳамзамон бо ин бозӣ як рақобати дигаре ки мо шуморо интизор аст бо иштироки дастаҳои Истарафшан ва Парвоз мебошад. дар рӯзи 26 июн ду бозӣ моро интизор аст, баъдан 27 июн пагоҳ дар арафаи умуман дар рӯзи таҷлили ҷашни ваҳдати миллӣ ду бозии дигар сурат мегирад. Эсхата Хуҷанд, Бахчии Бахш ва рӯзи 28 июн рақобатҳои Равшан Регатадас ва Сардору Истиқлол барпо мешаванд ки ин бозиҳо ҳар кадоме қобили таваҷҷӯҳ ҳастанд ва бозиҳои бисёр ҷолибу диданиам дар доираи даври 12-ум ки оғозбахши марҳилаи дуюми рақобатҳо дар Лигаи Олӣ ба ҳисоб мераванд. мо умедвор мешавем ки бозиҳои бисёр хубу диданиро дастаҳо пешниҳоди мо мекунанд. Абдулло Давлатов ба соати худ менигарад ва расман иҷозат медиҳад то бозӣ шурӯъ шавад. аз маркази майдон футболбозони дастаи ҳосилот тӯбро ба бозӣ дароварданд. имрӯз онҳо бо пиранҳои ранги зард вориди майдон шуданд. ҳариф дастаи Артиш ба пуррагӣ бо пиранҳои ранги сиёҳ бозиро оғоз мекунад. хуб биёед ба ҳайатҳои аввалияи ҳар ду даста назар андозем. шурӯъ мекунем муаррифии ҳайати дастаҳоро аз бошгоҳи пойтахт. чун онҳо мизбон ҳастанд. Принц Кобла дар хати дарвоза рақами 55, футболбозони хатти дифоъ рақами 10 Бакинде Билонг Ҷерард, рақами 4 капитани даста Комрони Мирзохон. ҳар дуи онҳо дар марказ ҳастанд. ҳоло ҳуҷуми футболбозони дастаи Артиш вазъияти хатарнок аст ва дарвозабон ин ҳолатро бартараф карда истодааст. шонси хуберо дар оғози дидор дастаи Артиш ба вуҷуд овард. қоидаи бозӣ вайрон шуд, аммо довар ишора мекунад ки тӯб дар ихтиёри бозигарони тими ҳосилот аст ва иҷозат ҳам медиҳад то бозӣ давом ёбад. хуб дар канорҳои хатти дифоъ мо Комрон Иброҳимов рақами 20, рақами 7 Ҷонибек Шариповро мебинем. бозигарони хатти миёнаи майдон рақами 22 Исроил Холов, рақами 21 Вайсиддин Сафаров, рақами 17 Муҳаммад Иқбол Давлатов, рақами 32 Мачадо Ҷо Артур,
ва рақами 44 Мустафо Маликшоев ҳастанд. Дар хатти ҳуҷум рақами 18 Абдухалил Боронов бозӣ мекунад. Ягона ҳамлагари марказии даста масъул аст. Сармураббии даста аз кишвари Бразилия Леонардо Лароза мебошад. ҷои таъкид аст ки мураббии сеюми дастаи артиш дар рафти мавсими нав аст ва ҳолате ки қоидаи бозиро вайрон кард Абдухалил Боронов зидди Шуҳрат Элмуродов онро барои мо нишон медиҳанд. ҳайати дастаи ҳосилот барои дидори имрӯза аз футболбозони зерини иборат аст. Дар хати дарвоза рақами 1 Далер Азизов, ӯ ҳамзамон капитани даста аст. Футболбозони хатти дифоъ рақами 3 Жан Гатен, рақами 4 Патрик Рудольф, рақами 6 Ҷилиус Анани Кваси, рақами 5 Баракатулло Неъматуллозода ва боз як дифоъгари дигар рақами 21 Фурқон Раҳимзода. Бозигарони хатти миёнаи майдон рақами 80 Салоҳиддин Эргашев, рақами 7 Шарафҷон Солеҳов, рақами 77 Шуҳрат Элмуродов, рақами 24 Бортейни Гияши ва ҳамлагарон Ҷозеф Акомади, рақами 10 бо ҳамроҳи як легионери дигар ҳунарнамоӣ хоҳад кард ки болотар гуфтем. Сармураббии даста бошад Ҷалолиддин Маҷидов аст. Дактараш иҷрокунандаи вазифаи сармураббии даста Ҷалолиддин Маҷидов, чун дар дастаи ҳосилот ҳам дар оғози мавсим мо тавре дидем сармураббии ваз шуда буд Шамсиддин Қосимовро ба истеъфо равон карданд. ҳоло ҳуҷуми бисёр хуби дастаи ҳосилот, вазъияти хатарнок аст ва дарвозабон Принс Кобла зудаи баргардондани зарбаи мазкур баромад. хело ҳуҷуми ҷолиберо футболбозони дастаи меҳмон пешниҳодӣ мо карданд. ва биёед тааҷҷуб мекунем. тӯбро қабул мекунад, баъдан барои зарбазанӣ ба пои чапи худ мутобиқ карда зарба ҳам зад Ҷозеф Акомади, вале дарвозабон аз зудаи баргардондани ҳамон зарба баромад. аввалин зарбаи кунҷӣ Салоҳиддин Эргашев, партофти тӯб аз сӯи ӯ ва чӣ ҳолате ба миён меояд. зарба бо сар буда аз ҷониби бозигари дастаи ҳосилот ва тӯб ба сутуни рости дарвоза расида баргашт. бори дигар ирсоли тӯбро метавонед бубинед. чӣ гуна партофти хубе дида шуд ва инам ҳолати қабле аст ки барои мо акнун дар саҳнаи такрорӣ бори дигар нишон медиҳанд. хуб ҷои ёдоварист ки ҳамлагари асосии даста бо рақами 4 Патрик Рудольф бозӣ мекунад ва зарбаро бо сар масъул ҷониби дарвозаи дастаи артиш равон кард. ду имконияти хубро аллакай футболбозони дастаи ҳосилот дар ихтиёр доштанд, як фурсати хуб дар ихтиёри дастаи артиш буд. ҳар даста барои мо як бозии кушод ва ҳуҷумкорро пешниҳод карда истоданд. Шарафҷон Солеҳов, партофти ӯ ин ҷо намегузарад. Солеҳов ба канори рост пас медиҳад. ҷои ёдоварист ки дӯстони гиромӣ ба сардовари рақобати имрӯза Абдулло Давлатов ки аз ноҳияи шаҳри Нав аст, ёваронаш Ғайрат Рӯзибоев ва Холмурод Абдусаломов, онҳо низ аз ноҳияи шаҳри Нав кӯмак мекунанд. довари эҳтиётӣ Хуршед Дадабоев аст аз шаҳри Хуҷанд. дар ҳуҷраи вар Зуҳал Хуҷаназарова аз Душанбе, Ҳасан Каримов аз Норак ва Гулафшон Сараева аз Душанбе кор мекунанд. нозири доварон Ориф Ҷураев аз Душанбе ва комиссари бозӣ Фаридун Солиев аст. инҷо фурсати навбатӣ бисёр хуберо боз ҳам дастаи ҳосилот ба миён овард ва бубинед Акомади бо чӣ гуна гузариши олияш аз канор ин имкониятро созмон медиҳад. ба назарам ҳолате буд ки шояд офсайдро ба кор гирифтан. бале дар ҳамин паси ҷавоби Патрик Рудольф ба Ҷозеф Акомади аллакай ҳолати нобозӣ вуҷуд дошт ва мо шумо тавре дидем
ба ҳамин сабаб ҳам рафти ҳуҷумро боз доштанд. ҳосилот хело ҳунарнамои арзанда ва сазовор нишон дод Зидди Равшан дар бозии ҷавобии даври ҳаштакнии ҳуҷуми Тоҷикистон ва агар аз рӯи имкониятҳо ва фурсатҳои голзанӣ баҳо диҳем, пас онҳо метавонистанд дар баробари Равшан комёбам шаванд. хуб вазъиятҳои хатарноки зиёд дошт дастаи Ҷалолиддин Маҷидов. ҳолате буд ки ҳатто тӯб ба тири дарвоза расида баргашт дар қисми дуюм. ҳуҷум идома дорад, аз ин сабаб довар рафти бозиро манъ намекунад. партофти тӯб ба ҷаримагоҳ ва акнун зарбаи кунҷӣ ба фоидаи дастаи Артиш аст. аммо қатъи назар аз ин, аз голе ки дар поёни нимаи якум аз Руслан Хайлоев сар дода буданд, бо дар назар доштиан ҳамон голи сардодаашон аз ҷамъи ду рақобат 3-2 ноком мешаванд. футболбозони ҳосилоту бо ҳамин аз идомаи нерӯсанҷиҳо дар ҷоми Тоҷикистон маҳрум монд дастаи мазкур. ҷо фурсати бисёр хуб, зарба сӯи дарвоза ва чӣ гуна гол! Ҷонибек Шарипов голе ки метавонем бигӯем дар сатҳҳои байналмилалӣ ҳам арзанда аст аз он таърифу тавсиф карда шавад. худи оне ки аз зарбаи кунҷӣ чӣ гуна тӯбро ба бозӣ дароварданд ва чӣ таркибороии зебоеро дастаи Артиш ҳамин лаҳзаҳо барои мову шумо пешниҳод кард. аз зарбаи кунҷӣ тӯб чӣ гуна ба бозӣ дароварда шуд, он ҳам бисёр ҷолиб буд. бубинед худи Ҷонибек Шарипов пас медиҳад ба Вайсиддин Сафаров. паси ҷавобии Вайсиддин, Ҷонибек ба ҷаримагоҳ ворид шуд, баъдан рӯ ба рӯи худ холигиро дид ва тасмим гирифт зарба занад. хато ҳам накард, инҷо зарбаро хело қавӣ, дақиқ ва рост сӯи дарвоза зад ва бо ҳамин мову шумо голро ҳам дидем. Шамсиддин Қосимов барои мову шумо нишон дода шуд. дар гузашта мураббии бисёр хуби дастаи Артиш ки дар давоми беш аз 2 соли фаъолияташ натиҷаи хубро ба қайд гирифт. аммо дар поёни мавсими гузашта баъд аз силсилаи нокомиҳо вақте ишғоли зинаи сеюм зери хатар монд, ӯро ба истеъфо равон карданд, дар ҳоле ки ин мураббии ҷавон буд ва хело хуб кор ҳам мекард. баъдан мо тавре дидем ӯ фаъолияти худро дар дастаи ҳосилот ба роҳ монд. дар ҳосилот оғози мавсими нав бениҳоят хуб буд, вале баъдан нокомиҳо чун шурӯъ шуданд, аз дастаи ҳосилот ҳам аз рӯи хабарҳо худи ӯ бо хоҳиши худ рафтааст аз симати сармураббигӣ. аслан мушкилӣ кай шурӯъ шуд баъд аз бохт аз дастаи Парвоз ки Парвоз дар тахонаи ҷадвал буд. инро ҳамчун натиҷаи ғайриинтизор қабул карданду Шамсиддин Қосимов ба истеъфо рафт. вале баъд аз он мо тавре дидем натиҷаҳои дастаи ҳосилот боз беҳтарам шуданд. ин бояд эътироф кунем қисман кори худи Шамсиддин Қосимов ҳам ҳаст. як қатор футболбозони тими миллии кишварро барои мо болотар нишон доданд ки барои тамошои бозӣ ба варзишгоҳ ташриф оварданд. миёни онҳо Шервонӣ Маҳбатшоев, Эҳсони Паншанбе, Саёди Ковузшоҳ ҳам ҳузур доштанд. қаблан Шервонӣ Маҳбатшоев ва ҳамчунин Саёди Ковузшоҳ дар ҳайати дастаи Артиш бозӣ мекарданд. Ҷонибек Шарипов пас ба канори чап. инҷо тӯбро нигоҳ медоранд футболбозони дастаи Артиш, аммо каме партофти Давлатов ба ҳамдастааш қавитар буду бо ҳамин тӯба аз майдон берун шуд. фурсати ба ҳуҷум гузаштан барои дастаи ҳосилот инҷо пайдо мешавад, вале офсайд.
хело хуб аст канори рост ба ҳамла ҳамроҳ шуд ҷозеф акомади. вале маълум мешавад барои ӯ ҳолати нобозӣ вуҷуд доштааст дар ҳамон лаҳза. бори дигар таъкид мекунам, ҳосилот имкониятҳои хуб дошт то аввалин шуда гол занад дар бозии имрӯз, аммо ду фурсати хуби худро онҳо аз даст доданд. ирсоли навбатии туп ба канори чап, ирсоли туп ба дохили ҷаримагоҳ аст ва фурсати зарбазанӣ аз даст меравад. дар ниҳояти кор зарбаро дидем, лек пеши роҳи он зарба гирифта шуд. хело хуб бозӣ дорад Патрик Рудольф ва чӣ гуна тупро нигоҳ дошт. баъдан бо ёрии ҷозеф акомади ин ҳамла бозам густариш бахшида шуд. партофти Шарафҷон Солеҳовро мо ба канор дидем. ҳамла давом меёбад. фишори футболбозони дастаи ҳосилот хело хуб аст ва бубинед чӣ гуна талошҳои олӣ боис бар он мешавад то онҳо тупро боз ба ихтиёри худ баргардонанд. хело хуб туп зери контроли футболбозони дастаи ҳосилот аст. ва шояд яке аз дастаҳое ки маҳз аз нигоҳи тупро дуру дароз дар майдон нигоҳ доштанд ва зери контроли худ пайваста нигоҳ доштану баъдан ба ҳамлаҳо гузаштан, ҳуҷумҳои позитсиониро ба роҳ мондан. агар аз ҳамин нигоҳҳо мо таваҷҷӯҳ кунем ба бозиҳои лигаи олӣ, яке аз чунин дастаҳои хуб дастаи ҳосилот ба ҳисоб меравад. албатта чанд дастаи дигар ҳам ҳастанд, аммо ҳосилот ҳам дар ин миён аз рӯи мушоҳидаҳо ҳамин гуна як дастаи хуб аст, чун рафти аксари бозиҳое ки онҳо доранд хело ҷолибу диданӣ сурат мегирад. тупрабои футболбозони дастаи артишро дидем. вале ҳамагӣ чанд муддат буд. акнун дар маркази майдон бозигарони меҳмон тупро ба худ баргардонданд. тавассути канори рост ҳамлаи навбатиро мебинем. хело хатарнок аст дар ин гуна гузаришҳо ҷозеф акомади, вале пеши роҳи ӯро мегиранд. акнун Шарафҷон Солеҳов ва ин партофти туп аз сӯи ӯ натиҷа надод. Элмуродов ба Солеҳов пас медиҳад. боз худи Шуҳрат Элмуродов, паси ӯ ба Бортейни Гияши ва ба ин тартиб мо ҳоло тавре мебинем футболбозони ҳосилот аз нав як ҳамлаи дигарро мехостанд тавассути канори рост ба роҳ монанд, лек комёб нашуданд. аз он унсурҳое ки болотар гуфтему ёдовар шудем, агар мо таҳлил кунем бозиҳои дастаҳои дигари лигаи олиро, пас метавон гуфт дастаҳои регартадаз ва равшан ҳам хело наздик ба ҳамин услуб бозиҳои худро ба роҳ монданд. инҷо идомаи ҳамлаи дастаи ҳосилот бо зарбаи задаи ҳамлагари марказии онҳо Патрик Рудольф ҷамъбаст мешавад. рақаме ки ӯ интихоб кардааст ғайриоддӣ аст барои ҳамлагар, аммо тавре мебинед Патрик Рудольф дар мавсими кунунӣ хело ҳунарнамои хуб нишон медиҳад. ҷонибек Шарипов ирсоли туп аз сӯи ӯ натиҷа надод ва бо ҳамин ин ҳуҷум тавре мо мебинем ҷамъбаст мешавад. Watch your back, watch your back. Yeah, right.
Играй, Давид! Сядь, out! Сядь, forward, Тимур! Команда, вперед! Давай, опять! ба пураги акнун дастаи артиш ба қафо нишаст. Умуман артиш яке аз мушкилиҳои асосияш ки дар рафти бозии охир буд, ин анамин гуна бо услуби дифоъкорона бозӣ кардан ба ҳисоб мерафт ва ҳатто бозиҳои зиёде буданд ки онҳо дар аввал гол зада, баъдан то ба охир кӯшиш кардан онро нигоҳ доранд. аз удаи ин кор баромадан. инсофан бояд бигӯем чунин ҳолат зидди дастаи сардори шаҳри Турсунзода зидди Равшани Кӯлоб буд, аммо на ҳама вақт ин натиҷа медиҳад. Atu, close! дар чаҳор бозии охир мо тавре гуфтем натиҷаи мусбӣ нест барои дастаи артиш. дар лигаи олӣ аз ҷумла онҳо дар ду бозии охир дучори бохт шуданд. яке аз Регартадаст бо ҳисоби 2-1 ва дигаре бо ҳамин ҳисоб аз дастаи Парвоз ки аз қисми поёнии ҷадвали мусобиқа аст. ва зидди Панчер дар бозии якуми даври ҳаштакниҳоӣ ғалаба карда натавонистанд. дар бозии ҷавобӣ бошад ин тим 2-1 муваҷҷаҳи шикаст шуду аз идомаи нерӯсанҷиҳо дар ҷоми Тоҷикистон бенасиб монд. вагарна дар он қисми сеткаи мусобиқа ки дастаи артиш қарор дошт, агар аз Панчер мегузаштанд, фикр мекунам яке аз тимҳое мебуд ки эҳтимоли фарз кардем то нимниҳоӣ рафтан ва то ба финал баромадан ҳам хело зиёд буд, махсусан барои артиш ва Регартадаст ки аз аввал ҳамчун пешсафон буданд дар лигаи олӣ ва вақте тақсимбандии дастаҳо ба сеткаи мусобиқа сурат гирифт дар қуръакашӣ, бисёриҳо гумон карданд ки маҳз ин ду тим аз ҷумлаи даъвогарони асосӣ барои баромадан ба финал аз қисми чапи сеткаи мусобиқа хоҳанд буд. вале тавре дидем маҳз ҳамин дастаҳо ба марҳилаи баъдӣ рафта натавонистанд. эсқата дар силсилаи зарбҳои пеналтӣ аз Регартадаст гузашт. артиш аз Панчер ноком шуд. ҳамчунин аз ин қисми сеткаи мусобиқа мо ба марҳилаи баъдӣ рафтани дастаҳои сардори шаҳри Турсунзода ва Истаравшанро бояд ёдовар шавем. аз миёни ин чор даста акнун яке то финал хоҳад рафт. инҷо гузариши бисёр хуб аз канори чап, вале дар ниҳояти кор партофти тӯб натиҷа надод. қоидаи бозӣ вайрон шуд. бале баъд аз хатои ҳамдастааш дар лаҳзаи қаблӣ вақте барои тӯб мубориза мебурд, Анани Ҷулиус Кваси қоидаи бозиро вайрон кард. ҷои ёдоварист ки бештаре аз бозигарони феълии дастаи ҳосилотро футболбозоне ташкил медиҳанд ки қаблан дар дастаҳои Регартадази Турсунзода ва ҳамчунин дар клуби марказии варзиши артиш бозӣ мекарданд. ҳамон ҳолате ки Зидди Вайсиддин Сафаров қоидаи бозӣ вайрон карда шуд. хуб, агар мо бевосита ба ҳайати аввалияи дастаи ноҳияи Фархор имрӯз таваҷҷӯҳ кунем, пас Жан Гатен ва Анани Ҷулиус Кваси нафароне ҳастанд ки маҳз аз ин тим, яъне аз артиш ба ҳосилот гузаштанд. хуб, таҷрибаи бозӣ дар артишро қаблан барои мисол Шарафҷон Солеҳов ҳам дошт ва бевосита аз Регартадаст ба ҳосилот дарвозабон Далер Азизов, ҳамчунин
ним муҳофизатгарон Шуҳрат Элмуродов, Шарафҷон Солеҳов, Бортени Гияши. Гузаштан боз бозигари эҳтиёти Осуман Касим ҳам ҳаст. хуб ин як тамоили маъмулӣ ҳам ҳаст. Аслан дӯстони гиромӣ тавре медонед дар аксари лигаҳои гуногуни дунё доимо аз ҳайати бошгоҳҳо дар равзанаи гузариши тобистона ё зимистона ҳатман бозигарон аз ин тим ба тими дигар, аз як бошгоҳ ба бошгоҳи дигар мегузаранд. туп дар ихтиёри футболбозони дастаи ҳосилот боқӣ мемонад, аммо иштибоҳ кардан акнун онҳо. аксулуҷуми навбатии дастаи артишро мебинем ва бубинед чӣ гуна зебо бозӣ мекунанд. Бехато идомаи ҳамларо мебинем. Вазъияти хатарнок ба миён намеояд, зеро Муҳаммад Иқбол Давлатов дар охир омада пасро хато иҷро кард. Акомади пеши роҳи ӯ аз ҷониби Ҷонибек Шарипов гирифта шуд. Шуҳрат Элмуродов, Шарафҷон Солеҳов, пас ба канори чап. гузариши бисёр хуби Салоҳиддин Эргашевро мебинем. Паси ҷавобӣ ба Шарафҷон Солеҳов буд, аммо баъдан Шарафҷон натавонист ирсоли тӯбро анҷом диҳад. Салоҳиддин акнун партофти ӯ ва чӣ гуна имконият! ҳисоб дӯстони гиромӣ дар ин лаҳзаҳо баробар мешавад. Патрик Рудольф ба задани голи ҷавобӣ муваффақ шуд ва тавре мову шумо дида истодаем боз як бозигари дигари дастаи ҳосилот дар радабандии беҳтарини нишонзанҳои мавсими кунунӣ ҷойгоҳи устувори худро боз ҳам қавитар мекунад. ҳуҷум дар маҷмӯъ бисёр олӣ буд ва тавре мо болотар ишора кардем. яке аз дастаҳое ки воқеан ҳам ҳамлаҳои ҷолибу дидани ташкил мекунаду бозии хубу бонизомро пешниҳоди мухлисон карда истодааст, маҳз дастаи ноҳияи Фархор аст. ва акнун мо дар рафти ин бозӣ бори дигар бо ҳамин гол ва таркибборӯие ки дар маҷмӯъ онҳо доранд ба ин чиз амин мешавем. бубинед кӯшиши аввал аз сӯи Шарафҷон Солеҳов натиҷа надод. баъдан паси ҷавобии ӯ ба Салоҳиддин Эргашев. Эргашев аз канори чап ирсоли тӯбро равон мекунад. хело дақиқ ва зуд кушода шуду дар мавқеи муносиб қарор дошт. аз ин фурсат бисёр олӣ истифода бурд Патрик Рудольф ва зарбаи бо сарзадаи ӯ ба гол оварда расонид. хуб, Одил Эргашевро мебинем. дар гузашта яке аз дифоъгарони бисёр хуби Тоҷикистон, нафаре ки беш аз ҳама дар таърихи чемпионатҳои кишвар чемпиони Тоҷикистон шудааст, махсусан дар ҳайати дастаҳои Регартадас ва Истиқлоли Душанбе. ва фарзанди ӯ Салоҳиддин Эргашев роҳи падарро давом медиҳад. насли футболбозон боз ҳам шояд дар идома аз ҷониби худи Салоҳиддин давом дода мешавад. яъне дар назар дорем ҳамин гуна силсилаи хонаводагӣ ё сулолаи футболбозон боз хуб идома меёбаду фарзандони Салоҳиддин Эргашев ҳам мисли падару бобои худ футболбоз хоҳанд шуд. бори дигар мо лаҳзаҳое ки гол ба қайд гирифта шудан мебинем, зеро вазъи обу ҳаво бисёр гарм аст ва доварон ҳам футболбозони ҳар ду дастаро ба обнӯшӣ даъват карданд. дақиқаҳои барои обнӯшӣ ҷудо мешуданд дар чемпионати мо аз оне ки дар чемпионатҳои ҷаҳон аст фарқ мекунад. онҷо 3 дақиқа аст, аммо дар мо 1 дақиқа. ва дар мо фарқи асосӣ ҳамин аст ки ба таври доимӣ нест. танҳо дар вақту соати бозиҳое ки гарм ҳастанд ин чиз сурат мегирад. баъзан вақт танҳо дар як қисм ин чиз пешбинӣ мешавад.
ва муҳим аст ҳама ҳамин вақти ҷудо мешуда барои пахши рекламаҳо дар шабакаҳои телевизионӣ не балки воқеан ҳам барои оне ки футболбозон ниёз доранд ба як дақиқаи обнӯшӣ ҷудо карда мешавад. тӯбрабои навбатӣ дар маркази майдон. ва дар идома тавре дидед паси нодурусти футболбозони ҳосилот боис бар он шуд то тӯб аз майдон берун шавад. худ дар бораи натиҷаҳои охири дастаи артиш гуфтем ҳоло ин ҳуҷум бо зарбаи задаи ҷозеф акомади ҷанбаст шуд, аммо каме зарба хато буд. ҷои ёдоварист ки дастаи ҳосилот дар доираи рақобатҳои лигаи олии футболи кишвар дар 5 бозии охир ягон бохт надорад. охирин шикасти онҳо дар баробари дастаи парвози фурудгоҳи байналмилалии хуҷанд буд. ин омори бисёр хуби дастаи ноҳияи фархорро албатта бохт дар бозии ҷавоби даври ҳашакниҳои ҷоми тоҷикистон аз равшани кулоб каме гӯем берангтар мекунад ба истилоҳ, аммо дар маҷмӯъ то бозии ҷавоби зидди равшан онҳо дар 6 рақобат ягон бохт надоштанд. 5 бозӣ дар чемпионат ва бозии аввали даври ҳашакниҳоӣ ки 2-2 мусовӣ шуда буд. 2 дафъа дар ҳисоб хафо монд ҳосилот, вале 2 дафъа камбек карду ҳисобро баробар намуд. инҷо офсайд ҳаст ё на? саволи асосӣ маҳз ҳамин аст, аммо ҳуҷум давом дорад ва чӣ фурсати хубе аз даст меравад. албатта доварон иҷозат медиҳанд то ҳуҷум ба нуқтаи ниҳоӣ расонида шавад ва танҳо баъд аз он офсайдро ба қайд мегиранд, зеро системаи вар дар бозии имрӯза аст ва ҳуҷумро футболбози легионери дастаи артиш ба роҳ монда буд. Мачадо Жоа Артур футболбози бразилӣ, яке аз камтарин трансферҳои дастаи артиш ки дар оғози мавсим буд ва то ин лаҳза дар тим боқӣ мондааст. ин муҳофизатгар ба ҳамла гузашта имкони хуберо пайдо кард, лек тавре дидед он ҷо офсайд буд. умуман назар ба бозиҳои охире ки дар доираи лигаи олӣ дастаи артиш доир мекард, мо набудани ду легионери дигарро мушоҳида мекунем. яке Франсуа Энегие ва дигаре ҳамлагари ӯзбекистонӣ Исломбек Исломҷонов. ҳуҷуми ҷавоби дастаи артиш натиҷа намедиҳад. пеши роҳи ин ҳамла гирифта шуд. бозигарони ҳосилот тӯбро нигоҳ медоранд. дар маркази майдон тӯб аз даст рафт. ҳуҷуми ҷавобии дастаи артиш ва бубинед пеши роҳи ин ҳамла чӣ гуна хуб гирифта шуд аз сӯи Бортей Нигияши. ҳаракатҳои бисёр зебо аз сӯи футболбозони дастаи артиш, аммо баъдан иртиботро байни футболбозони дастаи мизбон
бозигарони хатти дифои ҳосилот қатъ карданд, вагарна ирсоли тӯб аз марказ ба самти чап қаблан хело ҷолиб буд. Сафаров идомаи ҳамларо мебинем. аз дур як зарбаи бисёр қавӣ, аммо ҳамзамон бо ин хатарнок ҳам ба назар мерасад. боз ҳам футболбози легионер бозигари бразилӣ Мачадо Жоа Артур зарбаро иҷро кард. дар марҳилаи якуми чемпионат вақте ин ду даста байни ҳам рақобат карданд, хотиратон ҳаст бӯзи чӣ гуна хотима ёфта буд. он ҷо бо ҳисоби калони 3-0 ҳосилот дар баробари дастаи артиш комёб шуд. ин аввалин бозӣ барои Шамсиддин Қосимов баъд аз рафтанаш аз дастаи артиш буд ки чашми кӯри қуръа маҳз ин мураббиро бо дастаи собиқаш дар даври якуми лигаи олӣ рӯбарӯ кард. ҳосилот ғалабаи мӯътамаду боваринокеро ба қайд гирифт. инҷо аксу ҳуҷуми хуберо артишиён метавонанд ба роҳ монанд. ҷонибек Шарипов маҷбур мешавад ба қафо пас диҳад. ирсоли бисёр хуб ба канори рост. акнун дарҳол партофти тӯб ба дохили ҷаримагоҳ буд, аммо натиҷа надод. мавҷи дуюми ҳуҷум ба роҳ монда мешавад. ҷонибек Шарипов, ин ирсоли ӯ аз ҷониби дифоъгарони дастаи ҳосилот бартараф шуд. мавсими гузашта вақте ин ду даста ду бор дар чемпионат байни ҳам бозӣ карда буданд, мо тавре аз натиҷаҳо дар хотирамон мондааст ва умуман ба саҳифаҳои таърихи рақобати байни худи ин ду даста сар мезанем, маълум мешавад ки ҳарду бозӣ ба нафъи дастаи артиш хотима ёфта буд. 2-1 бо ҳисоби якхела артишиён бар ҳосилот пирӯз шуда буданд. паси ҷонибек Шарипов ба қафо. инҷо мо тавре мебинем баъд аз хатои ҳамдастааш Вайсиддин Сафаров хело зиёд ҳаракат мекунад, аммо танҳо бо ӯ натиҷа ва прессинг ҳосил намешавад, чун қабл аз ӯ мо боз як бори дигар хатои бозигари бразилии дастаи артишро дидем. Мачадо Артур. Шурат Элмуродов пас ба марказ. инҷо каме мушкил аст барои Ҷулиус Кваси, аммо ӯ тӯбро барои ҳамдастояш нигоҳ дошт. як сабаби нисбатан заиф шудани дастаи артиш шояд дар қиёс бо мавсимҳои қаблӣ ин аз даст додани чанде аз футболбозони асосии даста, махсусан онҳое ки муҳраҳои асосии тим буданд ба ҳисоб меравад. аз ҷумла намон ду футболбозе ки ба дастаи ҳосилот гузаштааст. мо болотар гуфтем дар мавриди онҳо яке дифоъгар Жан Гатен ва дигаре ним муҳофизатгар Анани Ҷулиус Кваси хело таъсири калон доштанд ба бозии дастаи артиш. Ҷулиус Кваси дар маркази майдон набзи бозиро идора мекарду Жан Гатен солиёни зиёд дар хатти дифоъ як девори мустаҳками дастаи артиш буд. албатта артиш баъд аз нокомиҳои аввал дар оғози мавсими нав баъдан давраи бисёр хуберо дар моҳи апрел сипарӣ кард. инро ҳам бояд
қайд кунем ва сармураббии қаблии даста Файз Давлатов беҳтарин мураббӣ ҳам дар моҳи апрел дар Лигаи Олӣ эътироф шуд. вале дар моҳи май охири май аввали июн мушкилиҳо барои ин тим хеле зиёд шуд. Баракатулло Неъматуллозода дар ин ҳолат ба тӯб расида наметавонад. пойдебӯзи вайрон шуд ва тавре мебинед пойафзолӣ Вайсиддин Сафаров аз пояш ҳам берун мешавад баъд аз он ки Ҷулиус Кваси андаке пои ӯро зер кард. аксулуҷуми навбатиро мебинем ё на. Фурсат бале пайдо мешавад барои дастаи ҳосилот, аммо хело ба канор рафт. Ҷулиус Кваси пас ба қафо Ҷозеф Акомади, Шурад Элмуродов, Жан Гатен пас ба канори чап ва аз ин канор акнун ҳамла бояд идома ёбад бо иштироки Салоҳиддин Эргашев. ӯ ҳам маҷбур мешавад ба қафо пас диҳад. Шарафҷон Солеҳов ба Бортени Гияши, ӯ бошад ба канори рост тӯбро ирсол кард. партофти идеалии бисёр хубу дақиқ ва ҷолиберо мо болотар аз сӯи Бортени Гияши ба канори рост дидем. ҳамла давом меёбад. ҳосилот ҳоло бозам дар ҷустуҷӯи мавқеи озод барои худ аст. партофти Баракатулло Неъматуллозода аз канори рост бошад. инҷо акнун бартараф карда шуд. Комрони Мирзохон, капитани бо таҷриба, футболбози солоро қавииродаи дастаи артиш дар лаҳзаи қаблӣ вазъиятро бартараф карда тавонист. ирсоли тӯб ва бубинед дар ин мавқеъ аз бозигарони ҳосилот касе набуд. қисман футболбозони артиш ин вазъиятро бартараф карданд, аммо бозам тӯб ба ихтиёри дастаи меҳмон мегузарад. маълум аст ки аз ҳисоби фоизи тӯбдорӣ ҳосилот андаке бартарӣ дорад дар баробари ҳарифи имрӯзааш ва тӯб дар майдон боқӣ мондааст. дар лаҳзаи қаблӣ ҳар ду тараф дар аввал нигарон буданд, махсусан Шарафҷон Солеҳов, вале баъдан дарк карду ки тӯб дар болои хат аст, яъне аз майдон берун нашудааст. Солеҳов ва зарбаи ӯ, лек чӣ гуна хато. албатта каме саросема шуд шояд дар ҳамин лаҳза Шарафҷон Солеҳов, чунки имконият буд барои боз ҳам пеш рафтану ҳамларо давом додан, зеро дар рӯбарӯи ӯ касе қарор надошт. ҷои ёдоварист ки Шарафҷон Солеҳов айни замон яке аз беҳтарин нишонзанҳои Лигаи Олӣ аст. 4 гол дорад дар ҳисоби худ ин футболбоз. умуман агар мо ба рӯйхати нишонзанҳои беҳтарини ин мавсим таваҷҷӯҳ кунем, номунасаби 5 футболбози дастаи ҳосилотро метавонем пайдо кунем дар қисми болоии анамин рӯйхати нишонзанҳои беҳтарин. партофти бисёр хуб ба канори чап, ҳамлаи навбатии ҷолиберо мебинем. вазъияти хатарнок аст, зарба ва анамин садгузори охир имкон надод то Салоҳиддин Эргашев ба ҳадафи худ бирасад. комрони Мирзохонро барои мо нишон медиҳанд ва ишораам ба он аст ки маҳз ӯ буд ки тавонист пешироҳи ҳамин зарбаро бигирад. медонед инҷо ба фикрам Комрон Иброҳимов аслан тавонист пешироҳи ҳамон зарбаро гирад. дар аввал гарчанде Салоҳиддин Эргашев бо як ҳаракати фиреб бо ӯро дар ғафлат гузошт, аммо баъдан Комрон Иброҳимов аз удаи кори худ баромад. партофт аз зарбаи кунҷӣ натиҷа намедиҳад. Акомади
аммо ин партофт акнун рост ба дасти дарвозабони ҳариф аст. дар воқеъ маҳз ҳамин ҷозеф акомади ҳоло беҳтарин нишонзани лигаи олӣ аст, ҳарчанд ӯ ҳамлагари марказӣ ҳам нест ва бештар дар канор бозӣ мекунад. бештарин голҳоро маҳз ӯ ба ҳадаф расондааст, 5 гол дорад. шарафҷон солеҳов, салоҳиддин эргашев, анани ҷулиус кваси 4 голӣ доранд ва ҳамчунин аз онҳо чандон дур нест патрик рудольф, ҳамлагари марказии дастаи ҳосилот. ва дар миёни анамин бозигарони дастаи ҳосилот дар қатори нишонзанҳои беҳтарин мо абдухалил бороновро бо 4 гол аз дастаи артиш ва самандар қодиров, ҳамлагари дастаи эсхатаро бо 4 гол дида истодаем. ғайр ноштани қоидаи бозӣ ба назар мерасад. бишрӯ аз ин мавсим мо дар бозии хонагии дастаи артиш шумораи зиёди аскарону афсаронро мебинем. онҳо барои дастгирии тими артишиён хело фаъолам ҳастанд. ҳолате ки зидди шарафҷон солеҳов қоидаи бозӣ вайрон карда шуд аз сӯи мустафо маликшоев барои мо пешниҳод карда мешавад. ирсоли тӯбро мебинем. аз удаи бартараф кардани ин вазъият баромаданд футболбозони дастаи мизбон ва ҳоло боз ҳам мубориза давом меёбад. дар ин лаҳзаҳо акнун маълум мешавад худи футболбозони ҳосилот ҳам қоидаи бозиро вайрон карданд. вақти асосии қисми якум хотима ёфт, 3 дақиқа вақт илова шуд. солеев тӯбро нигоҳ медорад. ҳамдастаҳои дигари ӯ акнун боз ҳамлаи навбатиро ба роҳ монданд, вале ин партофт бенатиҷа буд. аз канори рост идомаи ҳамларо хоҳем дид. ирсоли бениҳоят олӣ буд, аммо пеши роҳи ин партофт гирифта мешавад.
ва инсоли анҷом додаи Шарафҷон Солеҳов ба канори рост намеравад, чун онҷо мо бевиста дахолати бозигари дастаи артишро дидем. Charge! Charge! Press, Tutu! Press! Press! Yeah, what? Yeah, right, right. Going, Davi. Out to position. Out to position. тамоми талошҳои дастаи ҳосилот баҳри он равона шудааст то ҳатман бо бартарӣ ба танаффус бароянд. Инҷо бибинед чӣ гуна фишор меоваранду тӯбро мегиранд. Хело олӣ буд инҷо ҳаракатҳо дар канори рост ва баъдан тӯбро дуруст қабул карда натавонист Салоҳиддин Эргашев. муборизаи ҷиддӣ, қоидаи бозӣ вайрон карда мешавад аз сӯи Абдухалил Боронов. ва бибинед ин ҳолате буд ки ҳоло эътирози бозигарони дастаи артиш ҳам ҳаст. онҳо ба ҳолати пештар аз ин шикоят доранд ба довар ва қайд мекунанд ки он ҷо қоидаи бозӣ вайрон шуда буд аз сӯи бозигари ҳариф ва посухи онҳо ба ҳамон ҳолати пештар аз ин буд. аммо бояд таъкид кунем қоида вайронкунии Абдухалил Боронов бисёр дағалона инҷо ба назар расид. ана ҳамин ҷоро дар назар доранд ки худи Шӯҳрат Элмуродов гӯё бо қоида вайронкунӣ бо ҳамроҳи Жангатен тӯбро гирифтанд ва баъдан ин вокуниши ҷавобӣ буд аз сӯи Абдухалил Боронов. имкони ба ҳуҷум гузаштан ҳаст ва вазъияти хатарнокро мумкин бо иштироки футболбозони дастаи артиш буд. бинем на пас ба қафо ҳамла ба ҳар ҳол давом меёбад. аллакай 3 дақиқа вақти илова кардаи довар хотима ёфтааст ва бо ҳамин садои ниҳоишта ки ӯ аз анҷоми қисми якум шуморо дар ҷараён мегузорад. ҷуръат накарданд бозигарони дастаи артиш дар лаҳзаи қаблӣ то бо суръати доштаашон ҳамларо давом диҳанд. шояд он ҷо аксулҳуҷуми хубе ба миён меомад, вале фурсат аз даст рафт. бо ҳамин нимаи якум ҷанбаст шуд. ҳисоб баробар 1-1 ба голи ҷониби Шарипов дар дақиқаи 8, Патрик Рудольф дар дақиқаи 24 ҷавоб гардонд. нимаи дуюм фикр мекунам боз ҳам ҷолибтар сурат мегирад ва умедворам ҳастам ки моро ҳамраҳӣ хоҳед кард. ҳоло бошад танаффус.
Взял на грудь. Дергайся, как подаст. Эй! Алакаская верхний точка. Вот молодец. Идь! Слов. Когда на удар? На пару ударов. Ой, бля! Я его нахуй не заметил. Реально, блядь, еще не заметил. Вот он, блядь, вот туда залетел. Ты меня, блядь, за кого принимаешь, сука?
دوستان گرامی، این ورزشگاه مرکزی جمهوری شهر دوشنبه است و ماست در همین میدان اولین بازی مرحله دومی رقابت‌ها در لیگ اولی فوتبال تاجیکستان در موسم 2026 جریان دارد. کلوب مرکزی ورزش ارتش مقابل حاصلات نیرو سنجیده ایستاده است و طور ما می‌بینیم حساب 1-1 در رفت قسم یکم در حساب برابری بود، ولی از حساب خودی رفتی رقابت و میدان دوری که دسته داشتن اندک برتری دسته مهمان رو قید کردن ممکن است. با شروع قسم دوم تغییرات در دسته حاصلات به میان میآید. دفاعگر برکت‌الله نعمت‌الله زاده رو که با رقم 5 بازی میکرد مربی گرفته از میدان و به جای او به میدان با رقم 14 محمد رسول لطف‌الله‌یف برآمد. اکنون خواهیم دید که لطف‌الله‌یف چگونه بازی رو به راه میماند. در این لحظه ها قریب بود اشتباه کند با کینده بیلونگ جرارد و این وضعیت برطرف شد.
ҳаятои пурраи ҳар дастаро барои нимаи дуюм ман бори дигар гуфта мегузарам ва шурӯъ мекунем аз дастаи артиш, чун онҳо мизбон ҳастанд. Дар хати дарвоза Принс Кобла бозӣ мекунад, футболбозони хати дифоъ Бакинде Билонг Ҷерард ва Комрони Мирзохон дар марказ ҳастанд. Аз канорҳо Комрон Иброҳимов ва Ҷонибек Шарипов ба онҳо кӯмак мекунанд. Футболбозони хати миёнаи майдон Исроил Холов, Вайсиддин Сафаров, Муҳаммад Иқбол Давлатов ва ҳамчунин Мачадо, Ҷо Артур ва Мустафо Маликшоев ҳастанд. ҳамлагари ягона Абдухалил Боронов мебошад. сармураббии даста Леонардо Лароза аз кишвари Бразилия аст. тарҳи ҷойгиршавӣ 4-5-1. ҳайати дастаи ҳосилот дар рафти рақобат бо дар назардошти он тағйироте ки ба миён омад дар қисми дуюм. Далер Азизов дар хати дарвоза аст. футболбозони хати дифоъ Жан Гатен ва ҳамчунин Бортени Гияши дар марказ бозӣ мекунанд. Аз канорҳо ба онҳо кӯмак карда истоданд Муҳаммад Расул Лутфуллоев ва ҳамчунин Фурқон Раҳимзода. бозигарони хати ним муҳофиза Салоҳиддин Эргашев, Шарафҷон Солеҳов, Шуҳрат Элмуродов ва ҳамчунин Ҷозеф Акомадиро қайд карда намон мумкин. дар хати ҳамла Патрик Рудольф дар нақши ҳуҷумкунандаи марказӣ аст. сармураббии даста Ҷалолиддин Маҷидов аст, яктараш иҷрокунандаи вазифаи сармураббии даста ва бояд қайд кунем ки дар шабу рӯзе ки ӯ ба ҳайси иҷрокунандаи вазифаи сармураббии даста фаъолият дорад, натиҷаи бисёр хубу арзанда дар лигаи олиро ба қайд мегирад ҳосилот ва дар чанд соли охир мо бори аввал мебинем ки ҳосилот ана ҳамин гуна хуб нимаи якуми мавсимро ҷамъбаст кард. дар воқеъ ҷои ёдоварист ки ҳосилот ҳоло бо 21 имтиёз дар зинаи сеюми ҷадвал қарор дорад, яъне қабл аз шурӯи бозиҳои даври 12-уми дактараш лигаи олиро дар назар дорем. ҳосилот аз 11 бозии қаблан доир карда 6 ғалаба, 3 мусовӣ ва 2 бохтро ба қайд гирифтааст. ҷолиб ин аст ки ҳосилот тиме аст ки бештар аз ҳама гол мезанад. 20 гол ба дарвозаи ҳарифон равон кардааст ва 9 гол ба дарвозаи худ сар додааст тими мазкур. ба ин тартиб дар зинаи сеюм аст қабл аз шурӯи бозиҳои даври 12-ум. аммо албатта натиҷаи худро дигар мекунад ё на, ин дар рафти ҳамин бозӣ маълум мешавад ва боз аз натиҷаи бозии ҳарифон ҳам вобастагӣ хоҳад дошт. ҳуҷуми ҷавоби дастаи артишро мебинем. фурсати хубе пайдо мешавад ва ҳисоб дӯстони гиромӣ 2-1. бори дуюм дар ҳисоб дастаи артиш ба пеш мебарояд ва бубинед ин лаҳзаҳо аз голи худ чӣ гуна истиқбол гирифта истодааст легионери дастаи мазкур Мачадо Ҷоа Артур, футболбозе ки бояд таъкид кунем камандаркам дар бозиҳо ин мавсим иштирок мекард. дар аввал аз ҳайати захиравӣ ба майдон мебаромад, вале имрӯз мо дар ҳайати аввалия ӯро мебинему маҳз ҳамин бозигар ҳамлаи навбатӣ ҳам дастояшро бо гол ҷамъбаст карда истодааст. ҳоло ҳатман саҳнаҳои такрориро интизор мешавем. таваҷҷӯҳ кунед ҳуҷум чӣ гуна ба роҳ монда шуд. пас ба канори чап, аз он ҷо ирсоли тӯб ба дохили ҷаримагоҳ. Вайсиддин Сафаров пас медиҳад ба Муҳаммад Иқбол Давлатов. Давлатов бошад тӯбро ба ҷаримагоҳ равон кард ва Мачадо як илоҷ карда ба тӯб расиду онро ба дарвозаи ҳариф ҷо намуд. ба ин тартиб дӯстони гиромӣ бори дуюм дар бозии имрӯза дастаи артиш дар ҳисоб ба пеш мебарад. сараввал онҳо дар дақиқаи 8 тавонистанд бо голзадаи Ҷонибек Шарипов ки бисёр зебо буд аз таркибороӣ ва паси Вайсиддин Сафаров гол зада шуд ба пеш бароянд. гол ба ҳисоб гирифта мешавад. лек баъдан ҳосилот дар дақиқаи 24 ҷавоб гардон ва хотиратон бошад ирсоли бисёр хуби Салоҳиддин Эргашев аз канори чап ба ҷаримагоҳ. зарбаи бо сарзадаи ҳамлагари марказии дастаи мазкур Ҷозеф Акомади боис бар он шуд то мо масарат Патрик Рудольф буд ки бо сар зарба заду тавонист ҳисобро баробар кунад ва дар оғози нимаи дуюм боз ҳам мо гол мебинем мисли оғози нимаи аввал, яъне голи зудҳангом ва футболбозони артиш акнун дар ҳисоб ба пеш мебаранд.
мо болотар гуфтем ки артиш дар пайи нокомиҳои охир мавқеи худро дар ҷадвали мусобиқа аз даст дод. инҷо ҳуҷуми навбатӣ бо иштироки футболбозони дастаи артиш аст. вазъияти хатарнок, лек ба қафо баргашта ин ҳолатро муҳаммад расул лутфуллоев бартараф карда тавонист. хуб, артиш ҳоло 19 имтиёз дорад дар ҷадвали мусобиқа. қабл аз оғози бозиҳои ин давр дар зинаи чорум буд, вале ду давр пештар аз ин тим садрнишини лигаи олӣ буд. баъд аз бохт аз Легартадаст ва ҳамчунин нокомӣ аз Парвоз, дастаи мазкур ба зинаи чоруми рақобатҳои лигаи олӣ поин фаромад. ҳоло аз Истиқлол, Регартадаст ва ҳосилот қафо мемонанд онҳо. инам дар ҳоле аст ки артиш як бозии дигар дар захира дорад ва он зидди дастаи Истиқлоли Душанбе аст. Элмуродов паси ӯ ба қафо буд ва бибинед каме ҳолати нофаҳмо байни футболбозони дастаи ҳосилот ба миён меояд. Далер Азизов пас дод ба Бортеи Нигияши. Бортеи наздиктар даъват мекунад ҳамдастҳояшро ва футболбозони ҳосилот боз тӯбро нигоҳ меторанд дар ихтиёри худ. ҷалолиддин маҷидов дар гузашта дар лигаи олӣ ба ҳайси футболбоз албатта фаъолияти хубу муайяне дошт. акнун дар чанд соли охир ба ҳайси мураббӣ фаъолияти ӯро мо дар бошгоҳи гуногуни лигаи олӣ мебинем. мавсими гузашта дар дастаи ҳулбуки ноҳияи восе кор мекард мураббии мазкур. Мачадо инҷо партофти ту ба сӯи ӯ ба канори чап аст, вале маълум буд ки онҷо аз ҳамдастҳояш касе нест. шояд мантиқан бояд онҷо касе мебуд. аз рӯи он тамрину омодагиҳое ки доранд футболбозон бояд ҳамин гуна бошад, аммо амалан мо касеро надидем. тӯбрабои бисёр хуби футболбозони ҳосилот. Шӯрат Элмуродов паси ӯ фурсатро аз даст медиҳад ё на? бале, дар ниҳояти кор комёб нашуд Патрик Рудольф. ду фурсат аз даст рафт барои ӯ ва бибинед чӣ гуна хуб, гарчанде боз ҳамла ташкил мекунад дастаи ҳосилот, аммо комёб намешавад то тӯбро ба дарвоза равон кунад. ана ҳаминҷо пас бисёр хуб гузашт дар қабули он каме иштибоҳ аз сӯи Патрик Рудольф ва бо вуҷуди ин зарба мезанад дарвозабон Принс Кобла онро бартараф кард. баъдан боз як шонси дигар ва бо ҳамин мо мебинем аз ҳарду фурсат истифода карда наметавонанд бозигарони дастаи меҳмон. хуб, ҳатман бо он бозие ки дастаҳои мазкур доранд дар рафти рақобат дар идома боз имкониятҳо пайдо мешавад. хеле хуб ба ҳуҷум ҳамроҳ шуд Салоҳиддин Эргашев аз канори чап. довар ишора мекунад ки ягон қоида вайронкунӣ онҷо вуҷуд надошт ва дар идома талошҳои бозигарони тими ҳосилот натиҷа надод. ростӣ барои ман нофаҳмо монд ки ҳамон ҷо қоидаи бозиро воқеан вайрон кард Салоҳиддин Эргашев ё на. агар аҳамият дода бошед, мураббии хориҷии дастаи артиш ҳам аз ба қоида вайронкунии зуд ишора кард дар лаҳзаи қаблӣ. кӯмаки тиббӣ расонида мешавад ба Комрон Иброҳимов, аммо берун аз майдон ва мо шояд дар ҳамин лаҳзаҳо имкон пайдо мекунем то саҳнаҳои такрории бархурди қаблиро бубинем.
اینجا طور دیده می شود برخوردی کتف به کتفی بازیگران. بعدن کمی با دستش حرکت از من حرکت داشت صلاح‌الدین ارگاشف. ندوی حاصلات به گوش می رسید. اکنون ندوی ارتش هم از سوی مخلصان طرفداران این باشگاه بلند می شود و این بسیار جالب هم هست. در این بین دسته ارتش باز یک هجوم دیگر تشکیل کرد. محمد اقبال давлатов پس به مرکز. عبدالخلیل بارونов به کنار چپ توپ رو روان میکند. ادامه هجوم رو میبینیم. سراسر هستند فوتبالبازان دسته ارتش و پرتافتی نوبتی توپ به جریمه‌گاه نتیجه نداد. ارتش یکی از دسته‌ای است که اگر ما ششگانه قسم بالای جدول مسابقه را تحلیل کنیم گل‌های کم میزند در میان تیم‌های پیش‌صفی رقابت‌ها. اینجا ارسال بسیار عالی بود اما ضربه با سرزده شرفجان صالحов طور دیدید کاملا به سمت دروازه نرفت. صلاح‌الدین ارگاشف پرتافتی توپ را انجام داد. خب ارتش تو همین بازی در 10 رقابتی قبلی 12 گل زد. این به حساب میونه یک از 2 گل برای یک بازی راست میآید که خیلی طور گفتیم نشان دهنده پست است در قیاس با تیم های دیگر. من تمایل کم گل زدن در لیگ اولی ما باقی میموند در بازی ها. حتی پیش‌صفی مسابقه استقلال دوشنبه این موسم همگی 13 گل دارد در حساب خود. این معلومات البته تا همین بازی است و در رفت موسم جوری کم حالت‌های بود که من دسته ارتش به دروازه حریفان خود 2 گل وارد کنم. اینجا بازی رو دوام دادن لازم است میگویند. طور دیده تلاش‌های آخرین این دسته حاصلات نتیجه نداد. شهرت دلمرادов، فرقان رحیمزاده، صلاح‌الدین ارگاشف. باز هم ما طور میبینیم در کنار فرقان رحیمزاده خیلی فعال است. بازیگری جوان که به تیم ملی کشور هم دعوت می شود. حرکت های زیبایی صلاح‌الدین ارگاشف رو میبینیم. او واقعا هم بسیار عالی بازی میکند و بعدا پرتافتی او اما طور میبینید باز هم به توپ هم دستایش رسیده نتوانستند. این مراتب جوزف اکومادی. خوب ارتش قبلا به دروازه دسته سردار همچنین به دروازه دسته استرافشان، اسخاتا، برقچی 2 گلی زده است. بعد دروازه دسته های دیگر یا گل نزده است یا اینکه با 1 گل اکتفا کرده است. باز صلاح‌الدین ارگاشف خیلی خوب ادامه حرکت های او را میبینیم. توپ در میدان باقی ماند و ارتش به پورگی به خط دفاع نشست. فرقان رحیمزاده پس به مرکز. شهرت دلمرادов. این پرتافت او کمی خطا بود و مشکل است برای صلاح‌الدین نگاه داشتن توپ در میدان. و طور گفتیم یگان بازی نیست که بیش از 2 گل در همین موسم رقابت‌های لیگ اولی تیمی ارتش به هدف رسانده باشد. خوب باور مراجعت میکند داور. برای چی؟ شاید حالت پیشتر از این هجوم قبلی که بود آن را اکنون دیده میبرایم. امیدوار میشوم که در حجره ور در بازی امروزه زحل خوجانظر و نفری اساسی است. یکی از متخصصان خوبی ما در سمت
Фархор бо фановариҳои ҷадид эътироф мешавад. Зуҳал Хуҷаназарова. ва биёед бори дигар бубинем мо ҳуҷуми қаблии футболбозони дастаи ҳосилотро. бале анамон ҳамлае ки ирсоли тӯб аз канор буд аз сӯи Салоҳиддин Эргашев ва саволи асосӣ ин аст ки оё тӯб ба дасти Комрон Иброҳимов расидааст ё на. Офсайд нест ҳангоми пас додан ба Салоҳиддин Эргашев. хуб на танҳо балки ба фикрам расидани тӯб ба дасти бакинде Билонг Ҷерардро ҳам дида мебарад. бори дигар метавонад бубинед офсайд нест умуман. Шуҳрат Элмуродов паси хуб медиҳад аз байни ду дифогари дастаи артиш тӯб гузашт. дертар ҳам бошад ба назди монитори вар даъват карданд Абдулло Давлатовро. довари дараҷаи фифа баъд аз баррасӣ кардани ин ҳолат ба хулоса меояд ки тӯб ба даст расидааст. пеналти ва ба фикрам расиши тӯб ба дасти ки бакинде Билонг Ҷерард ба назарам аз ҳамон ҳолатро ба эътибор гирифтам, чун хушрӯ ва асосан агар гирем дӯстони гиромӣ бисёр дақиқ ва хуб ба назар расидани расиши тӯб ба дасти Комрон Иброҳимов дида нашуд, аммо шояд ба эҳтимоли зиёд ба дасти дифогари дигари дастаи артиш дар ҳамон лаҳза тӯб расида буд. Салоҳиддин Эргашев ки пеналтиро кор кард ба ин тартиб тайёрӣ мебинад. зарбаи ӯро мебинем. бе ягон шонс барои дарвозабони ҳариф. ҳисобро 2-2 мекунад Салоҳиддин Эргашев. аз пеналти тавонист бехато ба дарвоза гол занад. одатан пеналтиҳоро дар ҳайати дастаи ҳосилот дар аввали мавсим тавре медонед Шарафҷон Солеҳов мезад, аммо дар бозии охир мо мебинем аз Салоҳиддин Эргашев фаъол аст. хело мухлисон тарафдорони зиёди дастаи ҳосилоти ноҳияи Фархор имрӯз ба варзишгоҳ омаданд. умуман бояд эътироф кунем ки дар бозиҳои қаблӣ ҳам дар хона ва дар чанде аз бозиҳои сафарӣ хело фаъолона мухлисон тарафдорони дастаи ҳосилот аз тими худ пуштибонӣ мекарданд. ва инҷо мо бори дигар иҷрои бехато ва бисёр олии пеналтиро мебинем бо иштироки Салоҳиддин Эргашев. ва тавре мебинед падар албатта мамнун аст аз он ҳолате ки буду чӣ гуна олӣ пеналтиро иҷро кард Салоҳиддин Эргашев. фирисоли навбатии тӯб ба сӯи ӯ ва ҳамин лаҳза мумкин буд ҳисоб 3-2 шавад. Шарафҷон Солеҳов ҳуҷум идома дорад. зарбаро мебинем ё на. Солеҳов боз ба қафо меравад. пас акнун ба канори рост. Муҳаммад Расул Лутфуллоев бозигаре ки қаблан дар чемпионати Осиё байни наврасони то 16 сола ҷои дуюм гирифта буд соли 2018 ва баъдан дар чемпионати ҷаҳонии 2019 байни наврасони то 17 сола дар кишвари Бразилия иштирок карда буд. Фурқон Раҳимзода ва зарбаи ӯ аз дур, аммо тавре мебинед бенатиҷа аст. дар воқеъ голҳои Салоҳиддин Эргашев ҳам ба 5 то расид ва ҳоло ӯ баъд аз Ҷозеф Акомади ҳамдастааш дуюмин нишонзани беҳтарини Лигаи олӣ аст ки мо дар ҳамин лаҳза акнун дубли футболбози дастаи ҳосилотро ҳам мебинем. Патрик Рудольф тавонист дар ин лаҳзаҳо ба задани гол муваффақ шаваду акнун бори аввал дар бозии имрӯза дастаи ҳосилот дар ҳисоб ба пеш мебарад. дӯстони гиромӣ, ва бори дигар ҳатман барои мо саҳнаҳои такрориро пешниҳод хоҳанд кард. Шеридин Бобоевро ҳам мебинем, нафаре ки як мавсим дар ҳосилот бозӣ карда буд, мавсими 2024. ва мо акнун дӯстони гиромӣ тавре мебинем дуюмин голи худро ба қайд мегирад Патрик Рудольф. гол аз чӣ сар зад? Аз оне ки инҷо иштибоҳ шуд аз сӯи Мачадо ҳангоми пас додан хато кард ҳамин легионер, ва бибинед чӣ ҳолате баъдан ба миён меояд. он лаҳзае ки каме
осеб гирифт бозигари дастаи ҳосилот. дар ниҳояти кор як голи бисёр хубу заруриро барои ҳамдастаҳо ба вуҷуд меорад. аслан паси головаро ба номи Шарафҷон Солеҳов хоҳанд навишт. бубинед, артиш дар қисми дуюм ба задани голи зудҳангом боз ноил мешавад, аммо баъдан ду голи дигар сар медиҳад. ва ҳамин мушкилӣ аслан дар давоми беш аз як моҳи охир дар бозиҳои дастаи пойтахти кишварамон дар лигаи олӣ ҳаст. артиш ҳадафҳои хуб дорад, ҳадафҳои бузург дорад, аммо барои расидан ба онҳо барои тим каме шояд мушкил мешавад. инҷо акнун ҳаракатҳои бисёр ҷолиби футболбози ҷавони тими артишро дар канори рост мо дидем. мустафо маликшоев буд. дар ниҳояти кор ин ба зарбаи кунҷӣ оварда расонд. ҳоло футболбозони дастаи артиш чӣ гуна аз ин вазъияти стандартӣ истифода мебаранд барои мо шумо баъд аз чанд сонияи дигар маълум хоҳад шуд. ҷонибек шарипов дар назди тӯб. соли тӯб аз ҷониби ӯ ин вазъият бартараф шуд. муҳим ин ки ҳосилот зуд ҷавоб гардонд. ин дафъа ҳам сараввал аз пеналти ва бубинед чӣ гуна имконият барои абдухалил боронов пайдо шуда истодааст. беаҳамияти дифоъгарони дастаи ҳосилотро дар лаҳзаи қаблӣ бояд таъкид кунем. тағйиротҳо ба миён меоянд. ду легионери дигари дастаи артиш ки имрӯз дар ҳайати захиравӣ боқӣ монда буданд вориди майдон карда мешаванд. яке аз онҳо беҳтарин нишонзани ин тим исломбек исоқҷонов аст, рақами 14, ва дигаре Франсуа Энеги ки бо рақами 99 бозӣ мекунад. ҳоло ҳардуи онҳо вориди арсаи рақобат мешаванд. муҳаммад иқбол давлатов ва жуао артур мачадо аз майдон гирифта шуд. ин партофти тӯб ва чӣ ҳолате ба миён меояд. шонс аст барои бозигарони дастаи артиш. пайдар ҳам зарбаҳо, аммо ҳеҷ кадоме аз онҳо натиҷаи хуб надод. ду голи ҷавоби саривақтӣ аз сӯи футболбозони ҳосилот, яке дар дақиқаи 63 ва дигаре дар дақиқаи 65. бубинед чӣ гуна рафти бозиро дигар кард ва мо таваҷҷӯҳ мекунем ҳолати қаблиро ҳангоми баромадан аз мавқеи худ, ҳангоми хуруҷ аз хатти дарвоза чӣ гуна хато мекунад Далер Азизов. ва тӯб рост ба самти дарвоза рафта истода буд, аммо мо тавре дидем яке аз бозигарони дастаи ҳосилот ҳамон вазъиятро бартараф намуд. ҳоло ба фикрам дар ҳуҷраи вар дида баромада истоданд. на, маълум мешавад чизе нест. бозӣ бояд давом ёбад. партофи тӯб ба канори чап. Салоҳиддин Эргашев. гузариши ӯро мебинем ва пеши роҳи ин ирсолро Комрон Иброҳимов мегирад. дар воқеъ бозии якуме ки ин ду тим дар марҳилаи аввал доштанд, дӯстони гиромӣ, бо ҳисоби 3-0 тавре гуфтем ба фоидаи ҳосилот хотима ёфта буд. ба он ҷо ду голро Шарафҷон Солеҳов аз пеналти зад, як голи дигарро Ҷозеф Акомади ба ҳадаф расонд. хуб, бо сабаби гарм будани ҳаво боз ҳам дар қисми дуюм ҳам як дақиқа вақт барои обнӯшӣ ҷудо карда мешавад. ва маъсан ҳамин як дақиқа фурсати хубе аст то мо дигар бора ба беҳтарин лаҳзаҳое ки дар нимаи дуюм буданд таваҷҷӯҳ кунем.
яке аз ҷолибиятҳои асосие ки дар бозии Салоҳиддин Эргашев ба назар мерасад, ӯ аз гирифтани ташаббус ба зиммаи худ наметарсад. Агар аҳамият дода бошед, ин чиз дар чандин бозиҳои дастаи ҳосилот дида мешавад. Хело фаъолона бозӣ мекунад ва хело боҷуръатона аслан дар майдон ҳаракат дорад Салоҳиддин Эргашев. аслан ҳамин чизро ман дар давраи фаъолияти ӯ дар Вахш, баъдан мавсими гузашта дар соли 2025 дар Равшани Кӯлоб ва ин мавсим дар дастаи ҳосилот мушоҳида карда истодам. Яъне соли 2024 дар Вахш, баъдан дар ду дастаи дигаре ки болотар гуфтем. дар маҷмӯъ як футболбози ҷавону боистеъдод аст. аллакай ба тими миллӣ ҳам даъват шуд, дар бозиҳо дар ҳайати аввалия ҳам ба майдон баромад ва боз ба Салоҳиддин Эргашев фикр мекунам эътимод ва бовариам бештар мешавад. пас ӯ ирсоли тӯбро ин ҷо анҷом медиҳад ва чанде аз голҳои бисёр ҷолиберо ҳам дар давоми солҳои охир ба ҳадаф расонд ҳамин футболбоз. واقعا چون ساعت با وقت دوشنبه با 21 نزدیک می شود، اما با وجود این دمای هوا 38 درجه گرمی را تشکیل میدهد. منطقی هم بود که در قسم دومی این بازی نیز یک دقیقه وقت برای آب نوشی از سوی گروه داوران جدا کرده شد. باز یک ضربه کنجی دیگر با اشتراک فوتبالبازان حاصلات. اینجا این پرتافت اکنون نتیجه نداد. مصطفی ملکشویف در لحظه قبلی هنگام مبارزه با شورا دلمرادوف کامیاب شد. فرانسوا انگی توپ را نگاه می‌دارد. نه، بعدا از او توپ را گرفت شورا دلمرادوف. باز هم مبارزه ادامه دارد. در مرکز میدان توپ از اختیار یک دسته به اختیار دسته دیگر گذاشته ایستاده است. و فرخان رحیمزاده اکنون این حالت رو برطرف میکنه. صلاح‌الدین ارگاشف، پاتریک رودولف از چی باشد توپ رو سر داد، اجازه داد که از بین پایهای او گذرد. شاید فکر کرد که هم دسته دیگرش آنجا هست، اما اصلا میگیریم این طور نبود. با این ترتیب حاصلات همان مقامی که دارد و بالاتر گفتیم دسته است که بیشتر از همه در موسم کنونی لیگ اولی گل میزند. بار دیگر تصدیق میکند و نگاه میدارد. امروز 3 گل دیگر زدند. در مجموع شماره گل های زده آنها به 23 تا رسید. گل های سرداده‌اش باشد در مجموع 11 تا را تشکیل میدهد. اینجا قید ویرانکنی رو با اعتبار میگیرند. نه افساید بوده است برای فرانسوا انگی. فرخان رحیمزاده و پرتافتی او نتیجه نداد. بعدا тавре мебинед зимни мубориза қоидаи бозӣ аз сӯи футболбози ҷавони ҳосилот вайрон шуд. албатта барои ин хатоаш корти зард ҳам мегирад.
Фурқон Раҳимзода яке аз ҷавонтарин футболбозоне шуд ки бо пиранҳои тими миллии кишвар ба майдон баромад. узви дастаи мунтахаби наврасони тоҷикистон аст Фурқон Раҳимзода ва ҳамчунин албатта ба тимҳои ҷавонон олимпӣ ва тими миллии кишвар ҳам даъват мешавад. боз тӯб ба ихтиёри футболбозони дастаи ҳосилот мегузарад. Патрик Рудольф пас дод ба Шурат Элмуродов. Элмуродов тӯбро ба канори чап равон мекунад. Салоҳиддин Эргашев муқобили ӯ ду нафар ва ин бор худи Комрон Иброҳимов тавонист монеи дриблингҳои Салоҳиддин Эргашев шаваду аз ӯ тӯбро гирад ва бо қоида вайронкунӣ аз Франсуа Энеге тӯбро мегирад. Дар ин ҳолат Шурат Элмуродов аз ин сабаб рафти бозӣ боз дошта шуд. хело зебо ҳаракат мекунад Франсуа Энеге дар канор, вале дар ниҳояти кор маҳз аз ӯ тӯб аз майдон берун шуд. дӯстони гиромӣ, ҷои ёдоварист ки баъд аз анҷоми ин рақобат барои ҳар ду даста аллакай давраи танаффус фаро мерасад, чун гуфтем ки аз идомаи рақобатҳо дар ҷоми кишвар ҳам артиш ва ҳам ҳосилот маҳрум шудааст. шояд як муддати муайяне истироҳат мекунанд ва баъдан омодагиҳоро ба нимаи дуюми мавсим шурӯъ хоҳанд кард. бо дар назар дошти оне ки бузиҳои даври чаҳор якниҳои аввали моҳи июл ва охири моҳи июл сурат мегиранд. ин ду тим бозиҳо надоранд ва рақобати баъдиашон дар доираи лигаи олӣ дар аввалин рӯзҳои моҳи август хоҳад буд. артиш 1 август меҳмони хуҷанд мешавад ва дастаи ҳосилот дар хонаи худ Истарафшанро қабул мекунад 2 август. идомаи ҳамлаи дастаи артишро мебинем. аз дур зарбаи задаи Ислом Исоқҷонов, аммо ҳеҷ мушкилие барои Далер Азизов ба миён намеорад. бозиҳои хуби Далер Азизов дар солҳои охир боис бар он шуд то ӯро ба ҳайси дарвозабони сеюм ба тими миллии кишвар пайваста ҷалб кунанд. аммо тавре мебинем Далер Азизов ҳолатҳои зиёде мешавад ки ба дастаи мунтахаби Тоҷикистон даъват мегардад. хуб, дар шабу рӯзе ки Рустам Ятимов ва Алек Баклов ҳастанд, барои худи ӯ ҳам баромадан ба майдон бо пиранҳои тими миллӣ осон нахоҳад буд, аммо ба ҳар ҳол шояд фурсатҳое ҳам барои Далер дар оянда пайдо мешаваду бозиҳо ва ҳунарнамоии хуби ӯро шояд дар тими миллӣ мебинем. гарчанде тавре гуфтем, бо дар назар дошти ҳолати қаблӣ ин чиз каме мушкил ҳам ба назар расад. идомаи мубориза ва акнун тавре дида мешавад. боз як ҳамлаи дигар тавассути канори чап ба роҳ монда шуд. умуман ҳамин канор хело фаъол аст дар дастаи артиш, мазарат дар дастаи ҳосилот албатта, ва
фишороварии доимӣ бозигарони меҳмон аз тавассути ҳамин канор сурат меёфта истодаст. паси бисёр хуб ба самти Франсуа Энеге буд, аммо мо тавре мебинем дар ин ҳолат ба тӯб расида натавонист бозигари легионери дастаи артиш. дар пеш мо шуморо аз 1 июл оғози равзанаи гузариши тобистона интизор аст. То 29 июл дастаҳо метавонанд футболбозони навро ба тим ҷалб кунанд ва бо баъзе аз бозигарони худ хайрухуш кунанд. аллакай артиш 2 ҳафта пештар аз ин эълон кард ки ҳамлагари нав ба даста ҷалб кардааст. ин бозигари собиқи дастаи равшани кулоб ҳола улова аянвале аст. танҳо баъд аз ба қайд гирифтани ӯ дар марҳилаи дуюм баъдан мо ин футболбозро дар майдон хоҳем дид. зарбаи кунҷӣ аст ба нафи дастаи мизбон ва албатта аз эҳтимол дур нест ҳам дар артиш ҳам дар ҳосилот баъзе тағйиротҳо мешавад. шояд дар ҳосилот тағйиротҳои калон нашавад, аммо дар артиш мумкин аст баъзе трансферҳои хуби дигар ҳам анҷом дода шавад. расидин сафар партофти ӯ ва бубинед ки дар идома чӣ гуна ҳолат ба миён меояд. комрони мирзохон зарба зад, аммо имкониятро аз даст дод. дар охири моҳи июл бо бозиҳои даври 16-ум дастаҳои мо дар лигаи олӣ аз танаффус бармегарданд. баъдан тибқи нақша бозиҳои ҷавобии даври чаҳорякниҳои 7, 8, 9 августанд ва ҳамин гуна боз то танаффуси навбатӣ вобаста ба рӯзҳои фифа пай дар ҳам бозиҳо дар лигаи олӣ баргузор мешавад. аз дур як зарбаи бисёр хатарнок буд. инҷо бубинед ки ту ба Шарафҷон Солеҳов расид. ӯ аз ҷои худ бархосту боз як зарбаи дигар зад ва баъдан Принс Кобла ин ҳолатро бартараф карда тавонист. имрӯз чанд сейви бисёр муҳим дошт дарвозабон. як бори дигар таваҷҷӯҳ мекунем. ин зарбаи аввал аст ва инам зарбаи дуюм ки Шарафҷон Солеҳов иҷро кард. партофти Акумадӣ аз бисёре аз бозигарон тӯб гузашт, вале мо зарбаро надидем дар ниҳояти кор. фишороварии футболбозони дастаи ҳосилотӣ дома меёбад ва бубинед онҳо пайваста кӯшиш карда истоданд то ҳарифро водор намоянд ки хато кунад. Фурхон Раҳимзода имкони аз нимаи майдони худ берун шуданро ба бозигарони дастаи артиш надод. аз назди Франсуа Энеге тӯбро ба ихтиёри ҳамдастаҳояш гузаронду, вале дар идома паси хатои Шӯҳрат Элмуродов боис барон мешавад то ҳамла давом наёбад.
خب باز یک مورد دیگری که کمی نافهمی به میان میآید از طبیبانی دسته حاصلات خواهش کرده می شود که به میدان برآمده کمک کنند. بعد از اون که محمد رسول لطفالویف توپ رو برطرف کردند که با اسلام جان اسحاق جانов برخورد داشت. در همین لحظه در حیاتی دسته حاصلات فوتبال باز اکنون عوض کرده می شود. ما تنها یک تغییرات رو در اولی نیمه دومی بازی در حیاتی دسته مذکور دیدیم. اکنون باز به فکرم فوتبال باز عوض می شود و شرف جان صالح رو نشان میدهند. ماز او رو از میدان مربی میگیرد و با جای او باز یک بازیگری دیگری جوان حالا وارد عرصه رقابت خواهد شد. این فوتبال بازی رقم 17 نظرالله اشورعلی‌زاده است که موسم گذشته بهترین نشانزن در یکی از بهترین نشانزن‌ها در لیگ یکم فوتبال کشور شد و اشورعلی‌زاده عضو دسته جوانان تاجیکستان میباشد. خیلی حرکت‌های زیبا از سوی صلاح‌الدین ارگاشف باز هم دیده شد. شهرت المرادف به کناری راست پاس می‌دهد. جوزف حکومتی توپ رو نگاه می‌دارد. همدست‌های دیگرش به کمک آمدند. توسط همین کناری راست باید هجوم دوام یابد. و اکنون ارتش به عکس هجوم خواهد گذاشت، اما خطا ببینید چگونه به میان آمده ایستاده است. می‌بیند فوتبالباز که همدستش او رو نگاه ندارد، با او پاس می‌دهد و توپ به پای فوتبالبازی خط هجوم دسته ارتش برخورده به اختیاری دسته رقیب گذاشت. از سر سمگی البته چون این حالت رخ داد. توپ رو نگاه می‌دارند بازیگران دسته ارتش. این رسول توپ به کناری راست است. فرانسوا انگی از جای خود بالا شد. اکنون ارسال توپ و چی فرصت از دست می روند. دو فوتبالبازی دسته ارتش جهیدند تا با سر ضربه زنند. یک کامیاب شد ولی ضربهش کلا خطا رفت. از داخل جریمه‌گاه ایستاده در لحظه قبلی ضربه زد. فوتبال باز اما طور ما دیدیم همان ضربه خطا رفت و ضربه رو حملگری مرکزی عبدالخلیل بارانوف زده بود. باز هم در مرکز میدان توپ به اختیار فوتبالبازان دسته مهمان میگذارد. المرادف به کناری چپ پاس داد. اینجا صلاح‌الدین ارگاشف حاضر و ناظر است. پاس جوابی او المرادف نه، پاسی بعدی شهرت نگذاشت. اکنون مصطفی ملک شویف 6 دقیقه وقت ضم می شود به قسم دوم. در گذاشتن به عکس هجوم کمی دیر کرده ایستادند فوتبالبازان دسته ارتش. اگر اهمیت داده باشد قاعده بازی باشد در این حالت ویران شد. از جانب جنگاتن سویق بازیگری دسته ارتش ما ویران شدن قاعده بازی رو دیدیم. اگر کمی بصورت‌تر و فعالانه همین عکس هجوم‌های خود را به راه می‌ماند ارتش، ممکن بود چند امکانات خوب هم به وقوع پیوندند. برای شاگردانی لیوناردو لاروزا ارسال توپ به جریمه‌گاه اینجا نتیجه نداد، تنها اوت است.
توپ در میدان باقی مانده است. این مبارزه نشان داد که قاعده بازی ویران نشده بود و از پرسینگ قریب به پورگی برآمده توانستند فوتبالبازان حاصلات، اما در قبول توپ اشتباهی صلادین ارگاشف چنین امکان رو برای آنها از بین برد. یک عکس هجوم دیگر رو می‌بینیم با اشتراک فوتبالبازان دسته حاصلات. پاتریک رودولف در کنار پاس رو قبول میکند. ارسال نوبتی و وضعیتی خطرناک از دست قیسمان رفت، اما موج دومی هجوم در راه است. ما باز یک ارسال توپ رو می‌بینیم. فرانسوا انگی قیسمان ارتباط رو بین بازیگرانی حاصلات قطع کرد، ولی اوت با فایده دسته مهمان است. در مجموع فکر میکنم بازی که امروز ارتش و حاصلات نشان داده ایستادند یکی از بازی‌های خوب و پرمضمونی موسم امسال لیگ اولی هم هست. گویم خطا نخواهد بود. امکانیت نوبتی پاتریک رودولف، ضربه او اما خطا می رود. قریب بود خطریک او رو ما ببینیم در بازی امروزه. فرصت پیدا میشد یا نه؟ تا با آخر مبارزه جنگتن و ببینید او این بار اکنون واقعا هم خطا بود. قبلا اشتباه خود را جبران کرده بود جنگتن. حالا کارت زرد میگیرد برای قاعده ویران کنی که داشت. فوتبالبازی است که سال‌های زیاد در لیگ اولی بازی میکند. قبلا در نقش هجوم کننده خوب میدرخشید، مثلا دورانی که در وحش بازی میکرد و در ارتش در سال‌های اخیر ما او را در نقش دفاعگر میبینیم. خوب بازی میکند در این موقع نیست. زیدی اسلامبek اسحاقجانов قاعده ویران کنی دیده شد. جانبک شریپوف از میدان گرفته شد. با جای او حملهگر جوان شهباز حبیبوف رو به میدان برآورد سرمربی. زیرا فرصت به نهایت کم مانده است و این فوتبال باز میتواند کمک کند. چه ضربه محکم و قوی بود سوی دروازه دلر عزیزов، اما دروازه‌بان این حالت رو برطرف کرد. توجه کنید از دور ضربه قوی ترین توپ رو از دست خود رها میکند دلر عزیزов، اما مهم این که آن وضعیت رو رفع کرده توانست. کمی نافهمی بین خودی بازیگران دسته حاصلات است. جنگتن شاید از حد زیاد با انگیزه ایلوگی برای بازی زیدی تیم سابق خود وارد میدان شده است که این در لحظه پایانی دیدار ممکن کمی با او خلال هم رساند. اکنون ما طور دیدیم هجوم قبلی دسته ارتش نتیجه نداد. حاصلات باشد سراسیمه نیست. آنها خوب میدونند که با پاسوی کوتاه و میانه به یکدیگر در نزد دروازه میتوان چند ثانیه پرقیمتی حریف را از بین برد. این لحظه در حیاتی دسته حاصلات هم فوتبال بازی وضع می شود. از میدان طور ما دیدیم انانی جولیوس کواسی را گرفتند، با جای او شهرام نظرف رقم 55 برآمد. باز یک دفاعگری دیگری که قبلا در چمپیونات جهان میانی دسته های نورسانی تا 17 ساله در کشور برزیلیا اشتراک کرده بود و چند از همین گونه استعدادها که سالان زیاد از فوتبال دور بودند مثل شهرام نظرف، محمد رسول لطف‌اللهیف از سال گذشته سر کرده در هیئت حاصلات فعالیت خود را از نو برآورد. زین رو اندازی هجوم قبلی دسته ارتش ما باز هم آفساید را دیدیم. اصلا چون این بازیگران حالا در هیئت تیم حاصلات کم نیستند که در همان مسابقه اشتراک کرده بودند. شهرت المرادov، شاهرخ سنگف را مخصوص قید کردن آن لازم است. المرادov پس میدهد به همدسته جوانش، اما طور دیدید فرقان رحیمزاده توپ را از دست داد.
фурхон аслан нимовзиятгари канорӣ аст, вале дар ҳосилот мо тавро мебинем бештар дар нақши дифоъгари канорӣ бозӣ мекунад. хуб, бо ҳамин тамом дӯстони гиромӣ, садои ниҳоии уштаки довар ҳам баланд шуд ва бо ҳамин мову шумо тавре мебинем дидори клуби марказии варзиши Артиш ва ҳосилот бо ҳисоби 2-3 ба фоидаи дастаи ноҳияи Фархор ҷамъбаст мешавад. Ин нахустин бозӣ дар доираи марҳилаи дуюми рақобатҳои лигаи олӣ буд дӯстони гиромӣ ва давоми 2 рӯзи баъдӣ боз ҳам рақобатҳои дигари ҷолибу диданӣ моро дар пеш интизор ҳастанд. бисёр сипос мегӯем ки тӯлони муддат моро ҳамроҳӣ кардед. То гузоришҳои баъдӣ комёбу пирӯз бошед. хайр бинандагони гиромӣ.